салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори кушониёнда қарор дорем. ба шумо нархнавоҳои мотоблок, движок, намеҷода алаф майда кунак ҳам чизо ҳаста, чизои агротехника ҳаста. ба шумо нишон метем, нархошона гап мезанем. дар канали мо 90% одам без подписка, яъне бе обуна тамошо мекунад. аз шумо хоҳиш мекардем ки ба ҳамин чиз беэътибор нашуда, як тугмачаи сурхро зер карда обуна шуда баъдан тамошо мекардем. дӯстони азиз, видеомоно то охириша тамошо кунед ва лайк қати дастгирӣ кунед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. салому алейкум ака. нархи мотоблокро як бор гап мезанем ака. алейкум салом. Мотоблоки Евротех 8 асп 178 моделай нарх 6500 сомонӣ. Сифатшон беҳад хуба, як сол кафолат доранд. Баъд фирмаи Руис ҳаста ака, мотоблок 9 асп. Нархаш 10500 сомон. Комплект плуг, фреза, ҷӯягирак ҳама чӣ доранд. Байҷа ҷиаму ҳаста ака, 192 моделаш 12 асп, комплект фреза, плуг, ҷӯягирак ҳама чиз ҳаста. Як солу 6 моҳ кафолат дорад. Ба фирмаи ҷиаму ҳастай 178. ин нархаш 11000 сомон. ё маҳсулотҳои брендӣ мебошанд, конкрет насбатҳошон хубай. баъд ҷада дорем вема. вемои оригинал дорем. поён дифференсиал дора балонош. 6 передач аз корус дора, панели парвишини қатӣ. ҳам ба калид задид мешавад, ҳам банд қатӣ. Комплект фреза доранд тамом. Як солу 6 моҳ кафолат дорад. нархаш 15000 сомон. иҷа боша мотоблоки Зубрай, фирмаи конкрет назуран, стартердораш. нархаш 7500 сомонӣ. Комплект қатишон ҷӯягирак доранд, фреза 6 моҳига кафолат дорад. ана иш боша чемпион. чемпиони без стартер, фақат банд қат задид мешавад, фреза дорад, ҷӯягирак. нархаш 6500 сомон. 6 моҳи кафолат доранд, сифаташон беҳад хубай. инҷа боша мотоблоки Руис 188 11000 сомон. комплект фреза доранд, плуг, ҷӯягирак, 1 сол кафолат. байҷа 192 ҳастай 11300 сомон. яъне сифаташон беҳад хубай, комплект плуг, ҷӯягирак, фреза доранд. ҷа ҳастай мотоблоки 186 фирмаи Руис. комплект фреза, ҷӯягирак, плуг доранд. анабад 1 сол кафолат. нархшон 10000 сомон. ҷа 192 ҳастай. нархаш 11000 сомон. фреза, ҷӯягирак, плуг ҳама чӣ комплектшда ҳастай. 12 асп мешаванд ё. нархаш 11000 сомон. аз фирмаи чемпион. запчастош ҳам ҳаста ака? запчастош не акаҷон, запчастош ҳама запчастоша дорем. мотоблоки Вадино. мотоблоки Вадиноё да ҳастай. ана воздушни охлаждения да ҳастай, мотоблоки реклама кардаида. ҳамаша дорем ака. ана инҷа мотоблоки гусенишин дорем. гусенишини вариант чаи мотоблокоя. дизелни мотор қатъи ҳам дорем, бензини қатъи ҳам аст. комплектҳошонда плуг доранд. ина плугша танаш задагиай. баъд ҷӯягираку фрезаам доранд. замина мулоим мекадаги аппарат. нархаш 7500 сомонӣ. балонш вай қати буде. сепия яка гусеница меганша. буксават намекунад вақти корда. баъд ду мотор қатъи ҳастай, бензини қатъи, дизели қатъи. 7500 сомон, дизели 6500 сом, бензиниш мешавад. ҷада дивжокай, дивжоки 3 киловатта, дизелниан, ҳам калид қатъи завод мешаванд, банд қатъи, ай фирмаи чемпион. 3 киловатти тоза свет метиҳад, мудкаш мед мешавад. ба 5 киловатташ ҳам ҳастай. ин 3 киловаттаи бензиниай. фирмаи Genmac 3 киловатти тоза ай свет мегирӣ. 220 волт.
аниш 5 киловатта мешавад. Дизельни 5 киловатти тоза мегирӣ. Нархиш 11000 сомон. Ана 3 киловатташ 8500 сом. Яъни ҷаҳаста дивжоки 1 киловатта фирмаи Ваксон. Чанд сом нархиш? Нархиш 1300 сомонӣ. Ва инҷа дорем 1.5 киловатта. 1.5 киловатти тоза свет метия. Ин нархиш 2500 сомон. Бензинӣ. Моторош картер дорад. Сифатошон беҳад хуб аст. Фирмаи Ваксон. Тигр гуфтагиш нест, я? Не, ки ак модель надорем. Дорем генераторо. Генератори 30 киловатта мегӯянд ай 15 то 20 киловатта ҳамин свет гирифта мешавад. Нархиш 8500 сомонӣ. Адмоткаш медаҳад. Анавай моторшай то метия 7.5 киловатти тоза ба ҳавай свет мегирӣ. Нархи обши 18500 сомон мешавад. Баъд ҳама намуд варианти ҳамин дивжока дорем. 50 киловатта, 100 киловатта, 30 киловатта. ҳамаш мода мешавад. Инҷа дорем ака драбилка, ҷармакунак. Ҷугории гандум ҷава ҷарма мекунам, баъд алафа майда мекунам. Алаф паяи ҷугорӣ. Инҷа сетка дорад чанд размер. Мувофиқи сеткош ҷармаам мебурорад. Сифатошон беҳад хубай. Моторои фирма доранд. Ана 220 волтай моторош 3 киловатти тоза. дарунаш 105 танош дорад. ҷармая конкретна зур мекунанд. Чизи проверенияй. Кориш гарантия дорад. Инҷада алаф майдакунакҳомон. Алаф майдакунакҳои 220 волтай ду размер мекунанд. 1.5-3 сантиметр. Ва алафи тар, алафи қоқ, паяи ҷугорӣ ҳама чия майда мекунанд. Сифатошон беҳад хубай. Моторош 2 киловатти тоза мешавад. Баъд ака мо трактор, мини трактор ҳама намудам техникоя дорем. жатка, плуг. Барои техникои калонам чӣ дорем? Қисмои эҳтиётӣ, запчаст, технико ҳамаш ҳаст мода. Адресои мо ака бозори Кушониён мобайни 2-3 дароза мешавад. 3 ряди бозор. Магазини 379. Рақамои мо 070 46 18 18. WhatsApp ҳам дорем дар ин рақамо. Баъд канали Motoblog TJ дар YouTube дорем. Дар уҷа ҳам метавонед ки маълумот гиред. Ҳар рӯза бо нав омадагиша мебурад. Бале, ҳамин чизе ҳаст, ҳамаш буромадан мегирам ҷада. Романтик ҳам ака? Хоб акарам. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.